блогерам, хореограф, дизайнер, роли занро бозидан ин аҳмада қини ман фикр мекунам ки аҳмадаи роли зан ҳеҷ кун намеброяд. 25,000 28,000. ягонташ ҳамаша ай нол лучше всего як ҳафта наханда неки бара корбори хонатон накун. Пешравитон намехоҳем и бо барои реклама пирзаган ки рекламатон накаҷон чанс я был қисми нави қисми сеюми кинои Чердагул бул Дар бораи худтон каме маълумот медодем? ман блогерам, хореограф, дизайнер, савдогар, бизнесмен. Буғулинга мефурӯхтем? Мегуфтем ки ба знаменитӣ шудан ай кӯдакӣ мехостем ё ки як кешид? Знаменитӣ шудан ин яке пайдо шуд. Мехоҳам ки машҳур шавам. Машҳур шуданам нағз мебинем? Бале. Чӣ ба имина роли занакиро фақат боз мекунем? Оча будан мехоҳем? Не, оча будан намехоҳам, не ки вақте ки актёр ки бошӣ бояд ай уҳдаи ҳамаи рол бароӣ. Лекин ами роли занро бозидан ин аҳмада қини ман фикр мекунам ки уҳдаи роли зан ҳеҷ кун намеброяд. Ҳамин як саволи дигар, барое ки дар интернет машҳур бошад, бояд ҳар як кас фишкаи худша дошта бошад. Ҳамин шумо чӣ хел дар сартон омад фишкаи полотенса? Фишкаи полотенса дар сарам ами дар Инстаграм дар як рӯз видео тамошо доштам ки якта блогери ай давлати Қазоқистон хеле сачоқчаи вай дошта. Кабутак роли модара бозӣ мекард. Гуфтам бе амира ҳамин идеяро бидиздим дар Тоҷикистон якма бошам. То есть ҳамун бачаи ай Қазоқистон ҳамин шуморо диққати шуморо ҳамун ҷалб кард, ай ҳамунҷо идея гирифтед? Бале. Акашо Мансур, ҳамин як савол дорам. Савол каме мумкин барои шумо нороҳат боша, бахшиш пеша ки. Ин савола манео бисёриҳо менависанд, барои ҳамин хотир бояд шумо рӯйрост хай бояд бидонед, инра бояд битем то. Бисёриҳо менависанд ки ҳамин бача худаш шояд ки касбтона просто одаммардуми мо хира Касб нест. не ман шумо ин касбтона ман мефаҳмам масалан ки касбтона не ки як хел мардуми мо соддаан намефаҳмам. Не, ман не ки амин характери ман хеле барои он ки бисёртар амин дар окруженияи амин духтаро будам, дар окруженияи амин соҳаи санъат амин фақат дар нақши чиз амин характер дар ман уже шиштагиай. Лекин дигар кардан намехоҳам характер. Барои ки ҳамин чиз ба ман маъқулай. Агар ба дигарон маъқул ки набошад. Саволи дигар. Барои исни соли шуморо кай зан мегирем? Кай зан мегирам? О. Имрӯз дер шид. Фақат ҷавобшо метена? Дар зиндагӣ ягон бор пушаймон шидагӣ? Ай касби интихоб кардагӣ хел? Ай касби интихоб кардагим ягон бор пушаймон нашудам, лекин аз зиндагӣ может бит пушаймон шудагӣ бошам. Лекин ай касби интихоб кардагим пушаймон нашудам. Агар зан ва таваллуд ки шавам, бо ҳамин касба интихоб мекунам. Беҳад ин хуб маънои онро дорад ки шумо касби худро нағз мебинед. Як саволи дигар, шумо блогерои худмона тамошо мекунед? Бале. қатъи ягон касш мехоҳед ки коллаборатсия кунед? қатъи блогерои худмон албатта мехоҳам. Қатъи як-ду донаш. Ки номошона махфиян ё ки номошон махфӣ, не ки бисёртар мехоҳам ки қатъи блогерони рус. Ай блогерои худмон қатъи ба қарибӣ мешавад ё не дар ягон план ҳаста? Мо оянда жда дорем ки шумо ай шаҳр, ай Душанбе, ай Тоҷикистон берунан мора. Рӯзҳои наздик бояд як-ду коллаборатсия қатъи як блогери узбек шава, Узбекистон рафта дар онҷо сиён кунад. О, беҳад хуб, мо интизорем. Мо дар шумо подписатсия кардагем, ҳама вақт интизорем. 8,000 подписчик дорем. Ами 25,000 чанд қаш накрут кард?
25,000 28,000. ягонташ ҳамаша ай нол ҷамъ кардагим меҳнати ҳалол қати Накрутка кадаг Не. нестем подписчикора. Аудитория живоя. бале Историята чанд кас тамошо мекунад? историяра то 10,000 И хела хубай барои и ну аудитория. як рӯзаш меша ки то 5,000 як рӯз меша ки то 3,000 Рӯзое мешад ки 10,000 бисура я. Хела хуб. 10 савол тамом шид, акар мегзарем ба саволҳои мухлисо. Мегзарем ба қисми саволҳо аз фанатҳо, аз подписчикҳо. Якум савол. Нозанин дудага, нозанин 02. Акы мегум ё хай нагум. Нам хела Чӣ? акы мегум ё хай нагум. Нам хели да. ҳеҷ нафаҳмидам ну чӣ давай Ман нафаҳмидам барои чӣ саволат да. Ма шиф минус ори. Акай черда ба номи ситора як видео кунем. Бода охири смайли ки илтимос мондаге. гап нест барои истора як видеои зулм фасон Ситора. очаи ситора мешавам фикрат Ализон хоҷа 01 гуфтага касбатонро дӯст медоред? албатта касб ман хеле зиёд дӯст медорам агар ки одам касбша дӯст ки надора аммо касбаш на баракат мебина на фоида мебина Мишоня. ами як зама намефаҳмем барои чӣ дар инстаграм меай бисёр касо як намуди никнеймои непонятно мемонанд Барои ё чуна намехоҳам ки бифаҳмам чуна киян. барои ки даже хондаш намешавад Хай и як хелеш мисол намехоҳам ки хонагашон фаҳмам мисол на ки яхе бачаҳо яхе духтаро ки намехоҳам ки хонагашон фаҳмам ки ҳам хеле сайт дорам ба номи хичонда тез меоишона барои ҳамин мишоня просто как ганда механдонем баъди ти видеотуна дидан як соати дига механдем ҳам хеле раҳмат ташаккур давлат дезода навистае ки ҳамон видеое ки дар бораи миҷа буд ку ҳамро тамошо кардам як ҳафта шид хандидаста видео дар бораи миҷа дар бораи миҷа як ҳафта шид хандиста мумкин шумо бигенш ки як ҳафта наханда брава пасудора бушо лучше всего як ҳафта наханда не ки барои корбори хонатон накунем неки бу тез нигоҳ куна ҳар рӯз не ки тез видеои нав тамошо куна лав 15 маълим как у вас дела баъд нависта будите хаям хи нависта чӣ будите на отчётном я был на отчетный концерт лав 14 нависта ки мы будем на отчетный концерт лав 14 ҳанӯз ака қисми нави чирда кай мебояд қисми нави қисми сеюми кинои чердагул бул рости гап вақти сёмка кардан нест оз фақат ай паси даводави канали ютуба пеш бурдан ва ай паси сёмко ай паси ами репетитсияи ҷои кор ами чизо уже вақти холигӣ нест ки чтобы аму сеюми қисми ами кинои чердагул була сёмка кунам амиров гуфта акаҷон пешравитам мехоҳам охир да смайли ки обнимашки дили сафед клубник мондай яке ака навистагия раҳмати калон ташаккур одинокая 0404 нависта бехтарин видео мекунен акаҷон гапто надорам раҳмати калон миннатдорам раҳмат ки дастгирӣ мекунен лайк комментария самолётака зер мекунен самолётак бесплатния ҳама вақт самолётака зер кунен друзётон давид кунен ясмина юсуфӣ гуфтае ки ясмина юсуфӣ гуфта ака як видео брорен номи духтар қатъи духтар парвина бошад рости гап ами недавно як видео бировардаги будам ба номи париноз буд чизе буд ки ай хонашон даже дар инстаграм нависанд ки илтимос ҳамун видеота удалид ки духтари моро ҳама дар кӯча прикол мекунанд барои ҳамин қадар дига ба номи ягон кас видео намебурам як таига подписчиктон муҳаммад шиф минус бутоз бабники зардак гуфтад
چیه یا بوریگه؟ محمد شیخ مینوس بوتوز бабники зарда гуфтай. Ман ҳамаи видеои шуморо ждат мекунам фақат. Рахмат. Сам 030303. Вы просто молодец. В одном видео вы говорите манежа. Сёх пичамаргат канае. Сёй манежа номимай. Як борига бухонам. Интересный вай дура, никнейм дура. Сам 030303. Да, скоро кор намекада боша случайно. Иқбол гуфтагия. Номи худора мегири да дастат тату дори. Бра вонаш. Чӣ гуфтанӣ барои татуи дастам? Хай дар зиндагӣ ҳама як хатогӣ мекунад. Зиндагӣ бехато нест ҳеҷ вақт. Ҳар як инсон як хато, як минус дорад. Ами хатогӣ ман минуси ман ами татуировка буд ки вақте беақлим дамира кардам, баъд фаҳмидам ки низа. Ами Дарё 795 гуфтай. Шумо зури баде накард. Гап надорам шӯхиётонда пешравитона мехоҳам. Ман хоҳам. Нависай. Шукур. Шукур. 32 612 д шиф минус д гуфтагия. Барои духтара весиш 89 кило нормально. Некем хушрӯям. И бача буда ки духтар? Ман намедонам 32 612 вақти духтарай. Барои ки 32 612 весшай. Чӣ? Охи мега ки барои духтара весиш 89 кило нормально. Некем худам хушрӯям. Мумкин ягон видеора барои весит нигоҳ кардагия. Савол вообще непонятный буд ники? Арзон ТЖ точка нава. Я вас люблю, поцелуйте в конце. Амхели, Ханза Норисе. Бахудоку байбайни ҳама одамо ҳами приколои шумо мада махкулаем дилчав хирижда. Чӣ хеле я боригай сар бусам дилчи. Ханза Норисе мега ки ака ба номи худо ай ҳама шӯхиҳои дига блогерода шӯхиҳои шумо мада махкулаем. Охирижа дил монда и маъне дора ки я вас люблю типа творчествотуна. Спасибо. Аригато. Thank you. Ки Намасте. магача шиф мию зардаг ҳастанд. Чанд солаем вообще супер шумо. Ҳами блогери ман як соли ров намешавад. Ҳами аввал вақте ки 1000 подписчик доштам, всегда да история ёки да таги комментария менависдан ки ака шумо чанд солаед. Ки ҳами савол ҷавобам ки мекардам менависдан ки ака шумо чанд солаед. Ҳаму таги профилимда актуалинда нависдаги 1994. Ман хоб кардам апай чердак фақат 18 сола мемонад. Ака як савол дига, ин савол қати ҷанбас мекунем. Ҳами шумо ягон бор вохӯрдагин одамое ки дар комментария ҳам қуратон менависад дар таи видеотона. Неки як ке медурӯен дар дуруни профилтон акаҷон ман шуморо дӯст додам, шумо зур бозӣ мекунед ёки реклама чанс ма чи ба маро ҷавоб наметиҳам, хеле чизо менависам. Бале буд Михаил як дусе ами ай подписчикума Михаил да комментария гапҳои безеб менависад. Бо подписчикам. Бо подписчикам да ман подписат кардаги ҳастам. Да комментария гапҳои безеб менависанд, смайликҳои безеб равон мекунанд, ки баъд аму профилшон дар омада дидам ҷои ай припиское ки да оҷон нависдагиан ки акаҷон мо шуморо хеле зиёд дӯст медорем, пешравитона мехоҳем. И бо барои реклама пурсидагиан ки рекламатон акаҷон чанд сумай. Ман як чиз ҳамеша соф нафаҳмидам ё чӣ мехостам. ҳами хеле одамо бисёра ман як бурга дар ёдтон боша ба ман ақл карда будем ки як хелеш дар таи видеотон мегардан мегӯянд ки ай худо бутарсу ягон гапҳои чизит мекунанд насиҳатат мекунанд, не ки дар личка ягон чизи дигар менависанд, аққуратат менависанд, беғарзи аққурат гӯё як калон чи бихиримад ё ягон саволоям хеле калимо мегӯянд. ҳам хеле одамо лицемеришона нишон метаҳанд. Ман намедонам ҳам хеле одамо да чӣ гуфтане. Хеле одамо да Акашо Мансур дар охир агар барои мухлисотон ягон сухан дошта бошед марҳамат гӯед. сухан бисёрай агар кози ягон сухан бугум магарам ин барномаи мо
сухан надорам, барое ки ҳама подписчикома хеле зиёд дӯст медорам. Барое ки ҳама вақт подписчикома всегда дастгирӣ мекунам. хай мо барои шумо 100,000 дигар подписчик дар ҳамин сол хоҳонем ки хеле орзу мекунем. Баъд шуморо ба омадани ид табрик мекунем. Раҳмат. Ҳаматонам подписчикони азиз ба омадани ид табрик. Фаромӯш накунед дар канали Акай Шомансу лайк, колокольчик, комментария монда натавонед. Хай ё бепулам бачаҳо дастгирӣ кунед.